деҳаи Пшихарви ноҳияи Ванҷ вилоят Мухтори Кӯҳистони Бадахшон дурдастарин ҷамоатҳои деҳоти ин ноҳия буда аз маркази маъмурӣ хеле дур воқеъ аст. Дар ин деҳа 26 хоҷагӣ сукунат дошта, шумораи умумии аҳолии он 150 нафарро ташкил медиҳад. Дар деҳа мактаби 10-сола, бунгоҳи тиббӣ мавҷуд буда, то ба ҳол ҳалоқаи мобилӣ фаъолият намекунад. Соли 1991 дар ин деҳа як нерӯгоҳи хурди барқӣ бунёд ёфта буд, ки баъдтар соли 2005 нерӯгоҳ пурра аз навсозӣ гардид. Соли 2015 дар натиҷаи баланд шудани сатҳи оби дарёи ин водӣ нерӯгоҳ зери обу лой монд. Бо ташаббуси сокинони маҳаллӣ он дуввумбора аз лой тоза шуда, акнун барои мардум нерӯи барқ тавлид мекунад. ҳозир хай барои манам подшипникҳо бисёртар чӣ мешаванд? хурҷа мешаванд, барои ҳамин дамш метиҳем 3-4 соат. баъд бо дар мегирам то саҳар то соати 3 рӯза кор мекунам. фақат 2 соат 3 соат дамш метиҳем ками вай нашавад, вайрон нашавад. сокинони ин ҷо асосан зиндагиро аз ҳисоби кишту кор пеш мебаранд. раиси ҷамоати деҳоти Пшихарв Маҳрамбек Қандов мегӯяд, нисбати кишти гандум коридани картошка дар ин деҳа муфидтар мебошад. меваҷӯҳ дар инҷа бисёртар боз ҳамин солҳои охир себи ҳамин ғармӣ мегуфтанд, вай пайванд кардан доранд мардум, аз вай истифода мебаранд. себ хеле чормағз ҳаминҷа ҳам ҳаст, кам баъзан болотараш нест, ҳаминҷа чормағз кам ҳосил метиҳанам. бино ба андешаи Маҳрамбек, ҷиҳати дурӣ аз роҳи мошингард ва маркази ноҳия на ҳама вақт сокинон метавонанд чизи лозимаи рӯзгорро дастрас намоянд. он қадар созам нест соҳибкорӣ, барои он ки роҳ мана дур аз роҳи мошинагар дури мо, барои ҳамин он қадар мана нағз нест мана соҳибкорӣ. асосан мушкилоти роҳ дар фасли зимистон дар ин деҳа бар алоҳа эҳсос мегардад, чун баъзан вақтҳо роҳ пурра банд гардида, рафтомади мошинҳо қатъ мегардад. замистонаш тӯлонӣ аст, 6 моҳ замистон барф то 60-70 сантиметр меборонем инҷа. мошин калон намебирояд. хеле ҳолати ҳам пула диди ҳамҷа. роҳҳо баъзан вақт таъмир мешаванд, баъзан ҳисоби мардум мо таъмир мекунем, ҳашари умумӣ мекунем, барим тоза мекунем, баъзан дигар аз ҳисоби ноҳия. агарчанд ин навор пеш аз 1 моҳ сабт шуда буд, аммо он вақт ҳоло мавсими ҷамъоварии ҳосил нав оғоз шуда буд. вале дар ин оила барои дарёфти пул сабзии ҳоло хуб норасидаро канда мефурӯхтанд. соҳиби ин хона мегӯяд, ки акнун бояд ҳосили гирифтаашро бифурӯшад. не ол вақтшам нарасидааст, не ки маҷбурам зиндагӣ ягон сум дар кора баймана, маҷбурам ки ина биканам. ҳоли қаша маҷбур ҳозир қаша мефурӯшам, бо қаша бай тарафтара мемонам. омад нест, хаями камками сабзи тамеди, картишка тамеди, ягон пиёз тамеди, олболу ҷамъ мекунӣ, олболу тамети. хай намераса, боли чӣ кор мекунӣ? зиндаги киҷо мегирам зиндаги қатӣ, ҳамин сабзи қатӣ. 1 кило шакар мегириш 9 сомона килош. ина ки ина мегира миёяи деҳқон, ман деҳқон мегираш килоша 1 сомонӣ. баъд ҳамин 80 дирам, бо ба тарафтар 80 дирам мешава. чӣ хел ҳамин ба зиндагӣ мераса? ана картишка ҳамин хел. чӣ хел мегира зиндагӣ? вазъиятҳо безеб бори, маҷбурем чӣ кор кунем? ҳамин чизи чорае ки барои зиндагии ҳаррӯза зарур аст, куҷо мехарем? бачаме 50 сум дар мошин медим, мерай ай таго меёрӣ. не инҷо магазин нест, айванҷ мерем, мегим. бидуни ҳамаи ин дар деҳа ҷои кор ба ҷуз мактаб ва бунгоҳи тиббӣ дигар мавҷуд нест. ҷавонони ин ҷо асосан рӯ ба муҳоҷирати меҳнатӣ ниҳода оилаи худро мехӯронанд. бекор бисёра инҷа. фақат баъзеҳо маош мегиранд, ҳамин мактаб тамом 5-6 маълим, баъд мо пенсионер як дигар пункт ҳамҷа кор мекунанд, тамом 1-2 нафарига дар ҳамин кор мекунанд. дигарҳо хай пенсия мегиранд, баъзеҳо кам, дигарҳош кор намекунанд. аммо мушкилоти роҳ ва кӯпруки валангори ин деҳа имконияти баромадани нақлиёти калон ба ин деҳаро намедиҳад. роҳи асосии ин деҳа ҳам хеле танг буда, дар баъзе қитъаҳо гузаштан аз он ниҳоят душвор аст. бино ба гуфтаи сокинони ин ҷо, ин мошини калони боркаш беш аз 10 сол аст, ки дар ин ҷо барҷост. аммо мардуми деҳаи Пшихарви ноҳияи Ванҷ умед доранд, ки дер ё сари вақт ягона кӯпруки мошингарди болои соҳичаи дара таъмир гардида
онҳо низ молу колои зарурии рӯзгорро бе мамоният ба деҳа ворид месозанд.